салом дӯстон, имрӯз мо ҷонишинҳои ишоратиро дар забони англисӣ дида мебароем. Demonstrative pronouns in English language. Ба ҷонишинҳои ишоратӣ дар забони англисӣ ҷонишинҳои зерин дохил мешаванд: this, that, these, those. ҷонишинҳои ишоратӣ барои ишорат намудан ба предметҳое ки дар назди гӯянда ва ё дар як масофаи муайян аз гӯянда қарор доранд хизмат мекунанд. Масалан, this car is not mine. Mine is that green Lamborghini. ҷонишинҳои ишоратӣ шакли шумораи танҳо ва ҷамъ доранд. Масалан, this барои ишорат кардан ба чизе ки дар шумораи танҳост ва дар наздикии мост. That барои ишорат намудан ба чизе ки дар шумораи танҳост ва аз мо дар дур, дар масофаи дуртар қарор дорад. These барои ишорат намудан ба ягон чизе ки дар шумораи ҷамъ аст ва дар наздикии мо қарор дорад. ва дар охир those барои ишорат намудан ба ягон чизе ки дар дурӣ, дар масофаи дуртар аз мо қарор дорад ва дар шумораи ҷамъ. дар забони русӣ ва тоҷикӣ бошад, тарҷумаи ин чор ҷонишин, яъне this, that, these ва those чунин тарҷума мешавад: this in, яъне як чиз дар наздикии ин. That on чиз, яъне дар дурӣ. These яъне дар наздикии инҳо, ин чизҳо, инҳо. ва those чизе ки дар дурӣ қарор дорад, яъне онҳо. хоб, дар забони русӣ бошад: this это, that то или та, these эти, those те. Ташаккур дӯстон, то боздид.